машҳуртарин ситораи футболи муосир Криштиану Роналдуи португалӣ ба дастаи Ювентуси Италия гузашт. Барои даъвати ин футболбози 33 сола бошгоҳи Ювентус 100 миллион евро ба дастаи Реал Мадриди Испания пардохт намуд ва 5 миллион еврои дигар ҳамчун мукофот ё бонус пардохт мекунад. Роналду тобистони соли 2009 аз бошгоҳи Манчестер Юнайтеди Англия ба Реал Мадрид пайваста давоми 9 сол дар ҳайати ин даста ҳунарнамоӣ кард. Роналду бо бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид 4 маротиба ҷоми Лигаи қаҳрамонҳои Аврупоро соҳиб шудааст. ҷоизадори панҷкаратаи тӯби тиллоӣ чанд вақти ахир аз муносибати раҳбарияти бошгоҳи Реал Мадрид бахусус президенти ин даста Флорентино Перес норозӣ буд. ӯ дархост карда буд ки бошгоҳ барояш шартномаи нав пешниҳод кунад, то ӯ дар қатори ду ҳарифи асосияш Лионел Месси ва Неймар Юниор сердаромадтарин футболбози дунё шавад. паҳлӯи дигари моҷарои Криштиану Роналду бо роҳбарияти бошгоҳ ин буд, ки президенти Реал Мадрид ҳамеша барои ӯ ҷойгузин меҷуст ва таваҷҷӯҳи бештар ба ҳамлагари бразилии бошгоҳи Пари Сен-Жермен Неймар дошт. давоми 9 соли ҳунарнамоияш Роналду дар дастаи Реал Мадрид ба рамзи аслии ин бошгоҳ табдил ёфт ва ҳар мавсими варзиширо ба унвони беҳтарин ҳамлагари даста ба анҷом мерасонд.